ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom.tj. айни замон дар ноҳияи Варзоб қарор дорем. аз ин тараф маркази ноҳияи Варзоб ва аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри Душанбе. хонаи имрӯзаамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. бисёри бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. аз раҳи калон то хонаи тақрибан 12 километр мебошад. чихелек мебинед пеши ҳавлия, пеши дарвозаи ҳавлӣ раҳош ҳамаш асфальт мебошад ва худи ҳавлии фурӯшӣ 14 сотиқ замин мебошад ва 7 дар хона дорад. ҷойгир аст дар деҳаи Зимчуруд, ноҳияи Варзоб. дӯстони азиз, ҳавлӣ бениҳоят калон мебошад ва боз як чизро хотир расо мекунем ки табиати беҳтарин дорад. лави канали обда ҷойгир аст, лави дарёчаҳда ва ин агарод мебошад. нархи ҳавлӣ дӯстони азиз бо маслиҳат аст. ба рақамҳои соҳиби хона занг занед ва шумо нархашро соҳиби хона мегӯянд ва ҳозир бошад табиатро нишон медиҳад. дар ин ҷо дӯстони азиз 3 ҳуҷра дар бинои ёри расон мебошад ва ин дар якум ошчона ва дар дуюм ошчонаам хонаҳои истиқоматӣ ҳастанд. якум бинои истиқоматӣ ва ин бошад аллакай дуюм бинои истиқоматӣ. дар умум ҳавлӣ 7 дар хона дорад. ин ҳамаш боғ мебошаду ва дар поён дарё дӯстони азиз канали об мегузарад аз назди ҳавлӣ. ҳатто овози ҳамон обро фаҳмида мешавад. тамошобинони гиромӣ, даруни хонаҳоро дар навор нишон наметиҳем. омада аз пешӣ мебинед. ҳозир бошад мефуроем ба лаби канали об. аз раҳи калон то ҳавлия чихеле ки гуфтем 12 километр мебошад. раҳ асфальт аст ва ҳавлӣ ҷойгир аст дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Зимчуруд. замини ҳавлӣ чихеле ки гуфтем 14 сотиқ мебошад. аз аввал то охира меравад, то мана ҳамон ҷоя замини ҳавлӣ ва аз ин ҷо ҳам дӯстони азиз то охира ҳамаи ҳамин сарҳади ҳавлӣ мебошад. 14 сотиқ замин бениҳоят ҳавлии калон аст. ҳозир бошад ба лаби об мефуроем. марҳамат худи дарёчае ки аз назди ҳавлӣ мегузарад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ёин ки мо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.